Салом ба ҳама, номи ман Акбар ва ин канали Аҷоиб ТВ аст. Мехоҳед бифаҳмед ки кадом блогери тоҷик ай каналаш чӣ қадар даромад мебинад, видеоро то охир тамошо кунед. Барои махсус сайт ҳаст ки дар интернет любой канала ҳама информатсияша нишон медиҳад. Мисол чанка просмотр дорад, чанка подписчик, чанд дар як моҳ чӣ қадар сум кор мекунад. У сайт ҳама информатсияи ҳамин канала нишон медиҳад. Хуб, ма ҳозир дар компютер шуморо нишон медиҳем. Хуб, рафт. Барои медроем Opera ёки любой намуд браузер. Дар адрес строка менависем. Хуб, гуфтию гапо ман англисиро чотка хонда наметавонам. Бо ма ссилка ҳамин сайта дар поёни видео мемонад. Дар ҳамин сайт медроем. Хуб, вақте дро омадем, информатсияи кадом канале ки мо мехоҳем бинем, дар инҷа номаша менависем. Мисол менависем. Хуб, канали Хайруллоев. Поиск метем. Хуб, байна хел меброяд. Инҷа навиштаги чанд видео загуштадаги 105 видео, чанд та подписчик ай, 29836 подписчик ва 2461085 просмотр ва инҷа дата регистрация 16 августи 2016. Байнаи поён меои, инҷа навиштаги даромади як моҳа Хайруллоев ай каналш дар як моҳ $100 поён даромад дидад. Анаи тарафда бошад даромади як сола. Як аз ду каркадагиай, то ин маънои ӯ ки $1200 дар як сол кор кардагиай. Хуб, бойнаи поёнда, мисол дар канали Хайруллоев дар 30 рӯзи охир 4185 нафар подписатсия кардагиай, 399057 просмотр ва даромадаш $100. Хуб, ё ин ки дигар канала мебинем, гап надорум. Поиск метем ва мебинем даромади як моҳаш $246 ва даромади як солаш $2900. Бойна поён меоем дар инҷа. Дар як моҳи охир 9843 одам подписатсия карда дар каналаш, 982170 просмотр гирифтай ва $246 дар як моҳ кор карда. Ё ин ки бо дигар канала мебинем. Таҷик блог. Канали Таҷик блог, канали Шерозда медроем. 56 видео дорад, 40603 подписчик, 3 миллион просмотр ва канали Шероза мебинем. Дар як моҳи охир $146 кор карда, дар як соли охир $1800. ва дар инаи поён ҳаст. Дар 30 рӯзи охир 7743 одам подписатсия карда, 583833 просмотр ва $146 кор карда. Чанд қаи точно будагиша ҳозир ма шумода мефаҳмам. Мисол ма канали Худумда медром. Хуб, канали Худум наи поёнда мебинем. Дар 30 рӯзи охир 1448 одам подписатсия карда, гӯям 100% точно, барои ки канали Худума дидестам чиқалай 150656 просмотр гирифта ва дар 30 рӯзи охир $38 кор карда. Барои ки ма канали худма 100% медонам, дар 30 рӯзи охир и точно ки $38 кор кардагиай. Хай мисол дар 30 рӯзи охир $38 кор кардагиай, лекин агар мисол партнёр кар пайваст боши бо 30% ӯ мегирад, хай бо 70% шумода мемонад. Агар видео мақсуд шуда боша, ҳатман лайк кунед, дар канал подписка кунед. Худохоҳ дар оянда боз видеои нағзам мо ба шумо сёмка мекунем, нишон медиҳем. Ва инаи ду видеое ки дидестем, агар тамошо накарда бошед, тамошо кунед. Хайр дар паноҳи Худо бошед.